салому алайкум бародарҷонои ма. Ҳама каса иншоалло созен хубен. Медонам иҷада ана вақти бародаре ки гум шуда буд беном нишон буд. Иҷада комментарияда баъзе модаро нависонда буд апа хоҳаро ки ҳами додар пайдо шуд, илтимос мода навор ки бифаҳмон ки ҳами пайдо шуда. Хай гарчанде чизе боша набоша бародари тоҷики худмона мисол ана ман беҳад зиқ шидам барои ҳамин чиз. Алҳамдулиллоҳ пайдо шуд бародарҷоно. Ана як бародар нависон қатимон гап зад ватсапда гуфт ки ман номерош ҳозир роид мекунам, қатиш гап зад. Ман нависондам, ҷавоб доду бародар. Қатиш қариб 20 минут гап зад. Қариб 20 минут гап зад. Чӣ хеле мебинем бародарон, ман ҷои корам даем, склад даем, ба ҷои корам. Ана қатиш гап задам бародарам. Ана и додар ваъда дод ки мисол ман кӯшиш мекунам ки ба ҳамин наздикиҳо бирам, спецприём да маҳкам бидем мега. Баъд гуфтам ҳамин қавақт да телефон наёфти гап занӣ. Гуфт ки рости гап телефонҳомона гирифтагӣ бидан, маҳкам бидем. Хай ҳамин навор биромад. Ана бародаро омадан бироварданам. Ана бироварданам иншоалло ки бо ҷои кори пешинаш да кор кеста, ҳамин ягон ха кор мекуна ки мақсад рапулиш биброя. Иншоалло ки мерава пеши бо падараш мерава. Чӣ хеле ки дар видео фаҳмондам, бисёриё нависондан ки ти чӣ гуфтеса, мо гапта нафаҳмиса. Амуҷа ба тоҷикӣ гуфтам ки ман ай кор рафтагӣ бефарағ афгор будам. Даже худам намедонам. Дигар вақте гуфтан ки падараш касале, бовар мекунед, беҳад дилам сӯхт. Алҳамдулиллоҳ мо ҳам падар дорем бародаро. Дигар барои падараш дилам сӯхт. Ман ҳам афгор будам, ҳам хобам гирифта сабуд. Ман худам чӣ хеле гап задам намедонам. Сразу гирифтам навор кам шуд тестар пайдо шава ҳамин бародар. Бисёриё гапи мара то охира гӯш накарда нависонда, ти чӣ гуфтеса, гапта нафаҳмидем. Хай ҳарчи гуфтан, хай медонем ку бародаро. Хайна алҳамдулиллоҳ ҷои кор даем. Хостам ки нами ҳозир на овқатши гап зам, я 20 минут гап зам. Рости гап запс экран кардам. Чӣ дурӯғ бигӯм? Бародара гуфтам ки зид нести ки ман ҳамира монам. Хай рости гап аввал як хандид, гуфт ки чӣ хеле мақсад ҳамаи гапзагимон буд. Не ки хай бародар чӣ хел бигем шарм мекуна ки ҳамаи гапзагиём намонам. Ба ҳамин хотир ман дидам ки розӣ неста ҳамин чиз. Ака қатъи ма ба ин хелчӣ нагуфт ки не намонам. Просто гуфт ака ни то намешава. Ман гуфтам не охи. Дидам ки ӯ қадар нахост ки мисол ҳамаи овозоша монам. Ана ман худам ина навор кардам. Бигем 20 минут қатъи гап задам. Ҳамаша фаҳмондак. Хай гуфтам додар чӣ хеле мекунӣ намекунӣ, илтимосат мекунам бира пеши падар. Модарат аз дунё гузаштагӣ, мақсад як қанатат шикаст, кӯшиш ки деюм қанатат нашкана, бира да бараш бест. Аки баъзе одамо бойгариро фикр мекунанд ки хонаи базеб дорем, дабдабанок дорем, мошинои пеш дорем, пулу мол дорем, фикр мекунанд мо боем. Нея, ӯ бойгарӣ нест. бойгари мо шумо ҳамин падару модар, фарзанди падару модар. Ман ҳамин қашам медонам. Хулос ки бародаро гап дароз нашава. Алҳамдулиллоҳ пайдо шуд бародармон. ана бепарво кадоме ки ҳамчун бародар медонист ҳамин бародари моро ки беноми нишон буд пайдо шуд. хайна иншоалло ки пайдо шуд. қатиш ҳам суҳбат шудем. ватсапша дорам ина. хулос ки бепарво ҳамаш хуба. иншоалло ки бародар ба ҳамин наздикиҳо иншоалло ки билет мегира мерава. агар ки вақт биёва, ма гуфтамаш вақт биёва ва тарафи садовод биёя, агар иншоаллоҳ раҳмон ҳамин тарафи садовода миёем, ҳамдигармона мебинем. бо айпеш қатиша ҳам суҳбат мешавам. бо хушрӯ айпеш мефаҳмона. бародаро реклама намекунам. Просто ол медонам меган этер просто да ҳамин видео реклама кай. ба худо қасам реклама не. Просто ман мехоҳам ки ҳамин бародарое ки мехоҳанд бидонанд ман ки ҷода кор кардам, чӣ кор кардам, ба ҳамин хотир ман нишон метам кадомит ки метонед попиши хариданӣ ҳамни наёен бародаро. Просто ина кадомит мехоҳед мара ранги бародари худат медонед, садовод даем бародаро. бисёриёт медонед садовод ки ҳама тоҷика иҷада. Ина бародаро дарини складай. Ина поёнда ма корум ина миҷада ина. Чӣ хеле дидестен поёнда крен вақти биёя любой попиши аст. размери калон дар корай, майда дар корай.
мисол мара меган ма ами склад миёвам амро падават мекунам пӯёнда кори ман амиқай бародаро кадомед ки пеши ман омаданиян ина ватсап мавози мегум бародаро 988 54 46 63 мақсад попшои женской мужской любой намуча детский дорем любой марка ами чӣ попши ки ами нав меброя мо доремш бародаро кадомед ки хай миенай пеш мара мақсад ҳамчун бародар қатиман суҳбат мешен хай намара ами ҷа миёвем бародаро бо чӣ хизмати боша ҳамчун блогер не ҳамчун бародарат иншоалло ки ай дастам омагира дар хизмат ман ҳамаи вақт тайёрам бародарои тоҷик чӣ модаро ҳастад чӣ апаву харо чӣ акаву дударо ҳамада иншоалло ай дастам кадом хизмати буд каданаш меоя иншоалло ман мекунам бародаро хулос ки ана оз ман мегум ман уқа соз намедунам иҷора нав як ҳафта шид омадам ана линии 21 ст 483 ами хел бад линии 21 ст 483 кадоме ки амиҷо омагия медона линии шава чизоша медона кадоме метонем бародарҷоно ҳамчун бародар иншоалло ки амиҷа миен ами магазин дар кидромен ана болора нигоҳ мекунен як форточкавори як чи ҳастай ман ам боло даем як ами бобоҷон фарёд мекунӣ ман амиҷа честет метавам хоб бародарҷонои ман ба худо ман беҳад хирсанд шудам ки ами бародари мо пайдо шид алҳамдулилло пайдо шид иншоалло ба пеш падаршам мерава боя бурга узр мегум барои видеое ки када будам бародаро ана аз сабабе ки камтар афгор будам чӣ гуфтан ман намедонистам боя бурга узр ҳам нафарое ки ами видеом нороҳат шидан ҳафоридан шун я бурга ман бахшиш мепурсам ки ман дар ҳамин ситуатсия будам ба ҳамин хотир ман чӣ гуфтан ман намедонистам ҳама иса зиқ шидам барои чиз ки падараш бемора мисоли бародар хай иҷа милки бегуна шояд ки хито прекрасно намедонем бародаро ки оз ами камтар одамора именно тоҷикора меқапанд киҷо мебаранд хитон медонем номша нагирем ака киҷошон мебаранд чӣ гап мешава ҳамаша хитон медонем бародаро агар ман нав россия якум бор ома бошам як ҳафта шида боша иҷа даем одамое аст ки 8 сол 10 сол шидам иҷа иҷара хуб медонанд именно ози тоҷикора киҷо бурдестан хитон медонен ман ами камтар дилам чӣ буд худоро ҳазор бор шукр ки насиҳату саломатай қатиш гап задем ҳамишам шукр бародаро бародарҷонои ман хайна суроға ма гуфтам ватсап ма гуфтам ина бурга такрор мегум попши хариам наёин агар бен мебинем иншоалло 988 54 46 63 рақамои ватсапи май дар амони аллоҳ бошен дар киҷое ҳастен чи дар ватанен чи дар муҳоҷират дар кадом давлат фарқ надора иншоалло ватсап да бо алоқа даем чӣ хеле дига бародаро қатим алоқа дан ҳамаи вақт қати шумо ҳам бародарҷоно ҳамчун блогер не ҳамчун бародаратон дар алоқаем худованд нигаҳбонтон